Зане ки қош мечина ва ё касбу кораш қошчинӣ боша, дар лаънати Аллоҳ гирифтор аст. Яъне чунин зане лаънатшуда аст. Занҳое ки дар салон красоты кор мекунанд ва барои занҳо қошчинӣ мекунанд, яъне касбу коршон қошчинӣ аст, дар лаънати Аллоҳ гирифторанд. Пуле ки аз ин роҳ ба даст меоранд ҳам ҳаром аст. Фарзандошуна ҳаром мехӯронанд. Тибқи ривояти Муслим, Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд, ки Аллоҳ лаънат кардааст заноеро, ки қош мечинанд, ва заноеро, ки касбу коршон қошчинӣ аст. Хоҳарои азиз, худтона дар лаънати Аллоҳ гирифтор накунед. Маънои лаънат аз раҳмати Аллоҳ дур будан аст. Натиҷаш дар дунёву охират хеле хатарнок аст. Хонатона месӯзона ва рӯзтона сиёҳ мекуна ва аз бисёр неъматҳо маҳрум мекуна. Дар охират ҳам азоби дарднок дар интизори шумост. Аз ин қошчинии шумо танҳо шайтону мардони фосиқ хушнуд мешаванд, вале Аллоҳи Раббулъоламин нороз ва ғазабнок мешавад. Чаро инро шумо намефаҳмед?